салом тамошобинони азизу арҷманд, барномаҳои консерти ҳофизони шинохтаи диёри азизамон дар тарабхонаи номдори Райҳон дар шаҳри Исфара давом дорад. باشی بیا گر اهلی جان باشی بیا باز از بری دوستان دسترخوان اسمره مال و دولت بیابی هم پدر مادر نمیابی خیر در دریا نمودی حاصل صحرا رسد پس چرا زرده ای منت مخون جانی پدر جان خود کردم فدای پسرم من شکار کردم برای مادرم یک گو زمین من دیگر گو بزان من زمین آه کشید و گو هر دوی تو از آن من بشنب نوای من شب هم صدای من ассалому алайкум, хуш омадед. шумо дуруст назаитон саломтон идои баҳор кати рӯзои модар ки шуморо табрик мекунем. марҳамат, хуш омадед ба тарабхонаи беҳтарини Райҳон. дар бораи тарабхона аз куҷо шунавидед? интернет албатта. баъд имрӯз шунидем ки мана консерти зоҳиршо кади Рауфҷон будиян. мо мухлиси ашадии зоҳиршо барои аз худи хуҷанд хеста омадем. ташаккури зиёд муаллима. ба ютуб канали Ҷалол Муъминов оя обуна ҳастед? обуна ҳастам. ман ҳамаи консертҳои дар Райҳон мешудагиро тамошо мекунам, ҳамаш ба дараҷаи олӣ. ташаккури зиёд муаллима. рӯзи модар муборак бошад. бигзор саломат бошед. раҳмат. чуноне ки дӯстони азиз ин лаҳзао мебинед, ҳофизони мо, навозандагони мо айни ҳол дар тарабхонаи Райҳон ҳузур доранд. аввалан зоҳиршо ва Абдурауф шуморо табрику таҳниятҳо мегӯям ба консертатон ва иди баҳор, иди модарон барои ҳамаи шумоён муборак бошад. зоҳиршо, таманниёти шумо барои тамоми модарони азиз. аввалан саломи худро ба тамоми мухлисони санъати асил мерасонам ва чунон гуфтед, таманниёти ман барои модарони азиз ҳамеша сеҳату саломат бошанд. чун модар мегӯем, аллакай он меҳрубониҳои модар ба хотири мо мерасад ва навозишҳои модар ба хотири мо мерасад. ҳамеша дуогӯи мо бошанд, ҳамеша сеҳату саломат бошанд ва инсон бо дуо месабзад ва бо дуои модару падар ва рӯзҳои модарон наздик омада истодааст. ман тамоми барои модарон хушиҳои зиндагиро таманно мекунам, ҳамеша сеҳату саломат бошанд ва чун мебинем имрӯз дар тарабхонаи Райҳон шаби эҷодӣ худ ва дӯстамон Абдурауфро гузаронда истодаем ва ин иқдом бисёр иқдоми хуб аст ва пайваста сарояндаҳо ҳунари худро сайқал медиҳанд, истеъдоди худро ба тариқи зинда ба мухлисонашон пешниҳод мекунанд. миннатдории худро ба роҳбарияти тарабхонаи Райҳон ва ба студияи Ҷалол мерасонем ки моро ба ҳамин тарабхона даъват намуданд, эҳтиром намуда даъват намуданд ва ҳунари моро қадр намуданд. барояшон сипосгузорӣ мекунем ва кӯшиш мекунем ки сурудҳои наву тоза
ба мухлисони худ пешниҳод карда бошем. ташаккури зиёд зоҳиршод барои корҳои ояндатон бурбуриҳои таманно мекунам. мехостам ин лаҳзаҳои зебо таманниёти Абдурауфро шунида бошам. саломат бошед. пеш аз ҳама тоҷикистони азизи мо гулгул шукуфон бошад, тинҷи амонӣ бошад. ҳама хел иқдомҳои нек бисёртар фароҳам гардад. мо санъаткоро омада ба мухлисон сурудои нав ба нав пешкаш намоем. ба ҳами ҳамватонони азиз бисёр фасли зебо аст. иди баҳор муборак шавад ва бо иди модаро, бо иди бонувон, ҳамаи модарони тоҷик, занҳои тоҷикистона табрик мекунем. ташаккур Абдурауф. ин лаҳзаҳо бошад акои зоҳиршо, ман мехостам ки бо таври зинда каме суруди модар барои тамоми мухлисони канали Ҷалол Муъминов сароида бошед. саломат бошед. ва ман бисёртар имрӯзҳо сурудҳое эҷод намуда истодам ки дар васфи модарон, падарон, эҳтироми падару модар ва як суруд 4 мисра бошадам. ба дидори чу моҳи модарам дунё нами арзад, ба ҳар як аллаи модарам дунё нами арзад. بیاورد بر جهان سعدی و فردوسی و پیغمبران، به یک قطره ز شیر پاکی مادرم دنیا نمی ارزد، به هر یک الله مادرم دنیا نمی ارزد. сипоси беҳад зоҳиршод. овозтон ҳеҷ гоҳ хаста набошад, ҳамеша овозтон дар баландиҳои парвоз бошад. ман фикр мекунам ки ин лаҳзаҳо аз Абдурауф низ мухлисон бо таври зинда сурудро интизоранд. албатта зоҳиршои азиз барои модарон як суруди хуб сароиданд. ман мехоҳам бо сабки исфара мо 2 нафар омода намудем, мехоҳем ба мухлисони азиз сароида бошем. марҳамат. در هر دره حسنی سره دارد جهانی سره، نوری الهی ریخته بر بستانی سره، پیغام دیگر میرسد از قدسیان اسفره، در باغ‌های خرمی جنت نشانی اسفره، شهد و شکر می پرورد پیر و جوانی اسفره. سلامت باشید.